қаҳрамони нахустини мо 20 карат чемпиони Тоҷикистон, 2 карат чемпиони Осиё, довари дараҷаи байналмилалӣ ва устоди дараҷаи байналмилалӣ. суҳбати мо ногаҳонӣ мешавад, ғайриинтизор мешавад. бинандаҳои азиз, оғоз мекунем. ман Идрисов Марат Маҳмудович даъват мекунам ки ҷавонон ба варзиш машғул шавад. ман худам аслан аз вазнбардорӣ будам да. ҷоми мусобиқаро ҳам ба даст овардем. муборак бошад, беҳтарин. ҳоло ҳам дастхобонӣ мекунед? як санҷида бинем чи? мешад. марҳамат. آیا از همان قدرت ها یگان ذره تا این روز مانده است یا نه؟